мақомоти вазорати умури дохилии тоҷикистон гуфтанд, ки дар пайи як санҷиш дар маркази бозиҳои компютерии пойтахт тақрибан 20 хонандаи мактаб ва донишҷӯро боздошт карданд. мақомот гуфтанд, ки ин наврасону донишҷӯён ба ҷои иштирок дар дарс дар маркази компютерӣ машғули бозӣ буданд. Умарҷони Эмомалӣ, сухангӯи вазорати умури дохилии тоҷикистон, рӯзи 28 ноябр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ки нисбат ба волидони хонандагон парвандаи маъмурӣ боз шудааст. ӯ гуфт, нисбат ба хонандаҳову донишҷӯён корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронданд, волидони онҳоро ҷарима таҳдид мекунад. ба иттилои манбаъ, гурӯҳи ноболиғону донишҷӯён дар марказҳои интернетӣ ва бозиҳои компютерии Патриот, Google ва AMG шаҳри Душанбе дастгир шуданд. донишҷӯёне, ки дар вақти дарс дар марказҳои бозиҳои компютерӣ боздошт шуданд, асосан муассилини донишгоҳи аграрӣ ё кишоварзӣ буданд. талошҳо барои худдорӣ аз рафтани ҷавонон ба марказҳои дилхушӣ баъд аз як ҷанҷоли хунин пурзур гардид. дар моҷарои хунини гурӯҳе аз ҷавонони маҳаллаҳои 102 ва 103 пойтахт, ки шаби 2 ба 3 январи имсол рух дод, 2 нафар ба ҳалокат расид. мақомот гуфтанд, ки ин ҷавонон муштариёни марказҳои интернетӣ буданд. қаблан нозирони вазорати корҳои дохилӣ ба соҳибони марказҳои бозии компютерӣ, букмекерӣ ва интернет-кафеҳо ҳушдор дода буданд, ки хонандагони мактаб ва ноболиғонро ҳамчун муштарӣ ба коргоҳи худ роҳ надиҳанд.